بیش از هر وقت دیگر هوشیار باشند. مسائل اقتصادی، صنعتی و کشاورزی و اجتماعی فروغ معرفت راهنمای ما تاجیکستان آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи ахборро бо муҳимтарин мавзӯъҳо манзури шумо мегардонем. қарори раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи даъват намудани иҷлосии дуюми маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон даъвати ҳафтум мутобиқи моддаи 52 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон ва моддаи 24 қонуни конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунам. иҷлосияи дуюми маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон даъвати ҳафтум 13 майи соли 2025 соати 10 дар шаҳри Душанбе даъват карда шавад. раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон Рустами Эмомалӣ. дар заминаи сиёсати башардӯстонаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади дастгирии сокинони аз заминҷунбии зарардидаи ноҳияҳои Рашт ва Тоҷикобод инчунин дар муҳлати муайяншуда барқарор намудани манзилҳои истиқоматии онҳо кӯмаки навбатӣ расонида шуд. маҷмӯи маҳсулоти дастрасшуда аз масолеҳи сохтмонӣ иборат мебошад. гузориши Дигули Маҳмуд аз минтақаи Рашт. бори сеюм аст ки корвони мошинҳо иборат аз масолеҳи сохтмонӣ бо супориши президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба аҳолии аз заминҷунбӣ зарардидаи ноҳияҳои Тоҷикобод ва Рашт имрӯз ба маҳалли сохтмони манзилҳои истиқоматии осебдидагон расонида шуданд. аз ҷумла дар ноҳияи Тоҷикобод масъулони систоди ҳолатҳои бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ масолеҳи сохтмониро мувофиқи талабот барои бунёди манзилҳои истиқоматии зарардидагони 11 деҳа тақсим карда доданд то иншоати бунёдшаванда барои ҳар як оила ва бо сифати баланд сохта ба истифода дода шаванд. бо супориши асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тамоми масолаи сохтмонӣ аз қабили тахта, семент, арматура, пурра ва оилаҳои зарардида дастрас гардидааст. мо ҳайати ситод кӯшиш менамоем ки сари вақт бо сифати баланд хонаҳои вайронгардидаро дар муҳлати муайяншуда сохта ба истифода диҳем. бо супориши президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хисороти бинову иншоати давлатӣ пурра муайян шуда барои сохтмони манзилҳои истиқоматии қитъаи замин миқдори зарурӣ масолаи сохтмонӣ барои бунёди хонаҳо дастрас шуданд. аллакай дар мавзеи зарангаки ҷамоати деҳоти Ҳиҷборак корҳои сохтмонӣ дар бунёди манзилҳои истиқоматӣ шурӯъ гардиданд. имрӯз дар ҳудуди ҷамоати Ҳиҷборак аз ҳисоби кӯмакҳои пешвои муаззами миллат бар оилаҳои зарардидаи ҷамоат 30 оилае ки бо пуррагӣ зарар дида буд сохтмон бо як мароми идома дорад бо як суръати хуб аз 79 оилае ки ба қисман зарар дида буданд масъулаи сохтмон бо пуррагӣ тақсим шуда дар ҳар як оилаҳое ки қисман буданд таҳдеволии аллакай кор рафта истодааст. мо умедвор ҳастем ки дар як муддати кӯтоҳ инро ба анҷом мерасем. хонаҳои истиқоматӣ барои осебдидагони заминларза бо назардошти меъёрҳои сохтмонӣ 4ҳуҷрагӣ ва 2ҳуҷрагӣ дар муҳлати кӯтоҳтарин сохта ба истифода дода мешаванд. бо ин мақсад агентии захираҳои моддӣ тамоми масолаи сохтмонӣ ва техникаи заруриро
به منزل ضرردیدگان رسانیدند تا سرعت کارهای ساختمانی به طلبات جوابگو و در مهلت پیش بینی شده انجام داده شوند. از روز اول رخ دادن این آفت طبیعی طبق دستور سپارش‌های اساسدار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به همه ضرردیدگان آفت طبیعی موادهای عضوخواری دسترس کرده شد و طبق دستور و هدایت‌های پیشوای معظم ملت در مجلس غیرنوبتی حکومت جمهوری تاجیکستان که سنه 17 اپریل سال 2025 برگزار گردید همه وزارت و اداره‌ها برای برطرف نمودن عاقبت‌های آفت طبیعی موظف گردانده شدند و امروز در موضع زرنگک جماعت دیهات هیچبارک برای اویلوهای پوره ضرر دیده که قطعه زمین جدا کرده شده از جانب وزارت اداره‌های داخلدار ساختمان منزل‌های استقامتی برای ضرردگان آفت طبیعی البته آغاز گردیده است. چنانکه که ما و شما شاهد هستیم کارها بسیار با مرام ادامه دارند. این چنین به ضرردگانی که قسما خانه‌هایشان ضرر دیده بودند مسئله ساختمانی دسترس کرده شده. ساختمان تک‌کرسی بیناها الکی در رفع انجامیابی قرار دارد و ما باوری کامل داریم که طبق دستور و هدایت‌های پیشوای معظم ملت و مسئولین حکومت جمهوری تاجیکستان این عاقبت‌های آفت طبیعی در مهلت کوتاه برطرف کرده می‌شوند و مردم ضرر دیده به یک شرایط مساعد زندگی و فعالیت البته تامین کرده می‌شوند و از نام همه مردم ناحیه و پیشوای معظم ملت و حکومت جمهوری تاجیکستان برای دستگیری‌های پیوسته‌شان برای غمخوری‌های نسبت مردم ضرر دیده کردهشون اظهار سپاس و مینتداری می‌نماییم و کوشش می‌کنیم که عاقبت‌های آفت طبیعی در مهلت کوتاه‌ترین برطرف کرده شود. امروزها با جلب صدها نفر کارگران و تکنیک‌های صحوی در محل ساختمان محله نوبنیاد ناحیه رشت کار از روی نقشه ادامه داشته. هدف اساسی مسئولان ساختارهای وابسته شده سر وقت و با صفت بلند انجام دادن ساختمان منزل‌های استقامتی برای ضرردیدگان زمین لرزه می باشند. ایدیگل محمود، دادرجان میرزازاده برای برنامه اخبار از منطقه رشت. در زمان پرتزود جهانیشوی انسانیت با مشکلات و تهدیدهای نو روبرو است که حل و فصل آنها تنها توسط عقل و خرد و فرهنگ انسان پرورانه امکان پذیر است. در چنین مرحله ظهورات منفی با راه گمراهسازی شامل کردن جوانان به گروه‌ها و حرکت‌های بدخلاف مشاهده می شود که عاقبت‌های تشویش‌آور دارد. با نظرداشت پیشگیری چنین ظهورات خودشناسی ملی، میهن پروری و درک صاحب دولتی تقاضا گردیده افتخار از دولت صاحب استقلال ارزش‌ها و در پرتو سیاست سازنده و دستاوردهای آن تشکل اندیشه ملی عامل اساسی رشد از جمله استواری پایه‌های دولتداری می‌گردد. شرح فخرالدین محمد یوسف. در مرحله معاصر رشد جمهوری تاجیکستان با در نظر داشت آسایشتگی مردم سیاره و پایداری صلح و ثبات در مقابل تروریسم و اکستریمیسم قرار داشته در این سمت تدبیرهای مؤثر می‌اندیشد. موقع تاجیکستان در سمت کاهش دادن خطر و تهدیدهای تشویش‌آور جامعه جهانی امروز با هم‌آوازی سازمان و تشکیلات‌های بانفوذ نیز جانبداری می‌گردد. این یک پدیده منفی اکستریمیسم ترغیب و تشویق و پهن کردن عقیده‌های اکستریمیستی که با تکیه بر تکنولوژی معاصر قلای عملی کرده می شود جوانان را گمراه می کند. در این روند همزمان واسطه‌های آموزانیدن نیز با مقصد پهن کردن عقیده‌های اکستریمیستی مقصدناک راه اندازی می گردند که عاقبت‌های ناگوار دارد. اکستریمیسم یکی از مسائل‌های مبرم در سیاست خارجی تمام کشورها به حساب می رود. هر یک کشور در همبستگی کوشش به خرج داده ایستادند که آن مشکلات‌هایی که در وابستگی با تروریسم است در یک جایگاه آن را مورد تحلیل و بررسی و راه‌های حل آن را پیدا نموده باشند. جمهوری تاجیکستان در برابر کسب کردن استقلالیت در مبارزه با تروریسم و اکستریمیسم کوشش‌های خود را به خرج داده ایستاده است. در همکاری جمهوری تاجیکستان با کشورهای منطقه، سازمان‌های بین‌المللی و برخی از کشورهای دور و نزدیک تاجیکستان کوشش کرده ایستاده است که یکی از سمت‌های همکاری را در پیشگیری و
терроризм экстремизм равона созад. дар шароити тораф шиддат гирифтани равандҳои ҷаҳонишавӣ ки бо хатарҳои беруна ҷараён дорад, ҷумҳурии тоҷикистон дар сафи пеши мубориза бо терроризму экстремизм қарор дошта пешниҳод ва принсипҳои милливу башардӯстонаи роҳбари дурандеши тоҷикон дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ мегардад. ифротгароӣ ва бегунапарастӣ хусусияти сарди ин падида аллакай аён аст. мутаассифона сарфи назар аз талош ва муборизаи якдилонаи ҷомеаи башар чунин зуҳуроти бад аз худ дарак дода паёмадҳои он сокинони кишварҳои бадом афтодаро рӯ ба мушкилии ҷиддӣ намудааст. мутаассифона дар кишвари мо низ ҳастанд далелҳое ки бо гумроҳӣ аз рӯи амалҳои хуруфотпарастонаи тарғиботии экстремизм ҷавонон моили аҳдофи бад мегарданд. аз нимаи асри 20 ва аз саршавии асри 21 мутаассифона ҷомеаи ҷаҳониро як ҷинояте ки бениҳоят хавфнокии баланди ҷамъиятӣ дорад ба коста гардондани амну субот мерасонад. ин ҷиноятҳои хусусияти терроризм дошта ва экстремизм дошта фаҳмида мешавад. аз ҷумла дар давлатҳое ки барои пешгирии ҳамин категорияи парвандаҳо чораҳои дахлдорро сари вақт наандешидан мутаассифона пайдо шуданд гурӯҳҳои муайяни террористӣ ва онҳоро ба афзоиш ниҳода дар натиҷа хатари калонро ба ин давлатҳо оварданд ки қариб ба сарнагун сохтани як қатор давлатҳо оварда мерасонид. маҳз ҳамин ҳолатҳоро ҷумҳурии тоҷикистон ба назар гирифта як қатор чораҳои дахлдорро баҳри пешгирии содиршавии ҷиноятҳои террористӣ, амалҳои экстремистӣ ва дигар ҳолатҳои ногувор андешида шуд. аз ҷумла стратегия барои солҳои 2021 ва 2025 барои пешгирии гӯем терроризм экстремизм қабул карда шуд ки дар давоми ин солҳо як қатор мақомотҳо ӯҳдадорҳои муайян гирифтанд. бо дарки амиқи падидаҳои манфӣ дар тоҷикистон муқаррарот ва ҷавобгарӣ барои паҳнкунандагони ақидаҳои экстремистӣ дар асоси қонунгузорӣ амалӣ мешавад ки пеш аз ҳама аз ҷомеа андешаи солим ва зиракиро тақозо менамояд. терроризм экстремизм ва дигар равандҳои манфии замони муосир мутаассифона маҳз бо рӯҳияи зудбоварӣ ва гумроҳӣ ҷавонон ба доми фиреби аъзои гурӯҳҳои ифротӣ ва ҳаракатҳои бадхилоф мегарданд ки дар натиҷа ҷалби онҳо ба равияҳои экстремистӣ тариқи сомонаҳои иҷтимоӣ фаъол гардида дар онҳо ғояҳои бад авҷ мегирад. оқибат аз ногоҳӣ ва бемасъулиятӣ ҷавонони гумроҳ даст ба амалҳои нопок низ мезананд. ташаккули механизмҳои таъсирбахш ҷиҳати таъмини амният дар минтақа ва тақвияти он дар шароити таҳдидҳои муосир ҳадафест ки коршиносону сиёсатмадорон пайваста сухан мегӯянд. муқоимат ба таҳдидҳо ва хатарҳои замони муосир дар ҳамдастӣ бо ҷомеа ва ҳисси баланди худшиносиву зиракии сиёсӣ самар медиҳад. дар ин раванд такияи асосии давлат бо татбиқи дигар нақшаҳои самаранок ба баландбардоштани маърифати сиёсиву фарҳангии ҷавонон ва истифодаи мақсадноки нерӯи зеҳнии онҳо равона шудааст ки дар пешбурди бахшҳои гуногун нақши босазое хоҳад дошт. барои ба даст овардани натиҷаҳои мусбат қабл аз ҳама ба доираи ин насли ояндасоз аз ҷониби волидайн, устодон ва ҷомеа низ бояд таваҷҷӯҳи хос зоҳир гардад. фахриддин муҳаммадюсуф, ахбор. дар доираи амалисозии иқдомҳои созандаву бунёдкорона ноҳияи Темурмалик ба пешрафту шукуфоиҳои рӯзафзун ноил гардида сатҳи некоҳҳолии сокинон низ ба маротиб беҳтар мешавад. гузориш дар ин хусус. вусъати тадбирҳои бунёдкориву созандагиҳо дар ноҳияи Темурмалики вилояти Хатлон ва ба тадриҷ беҳбудшавии сатҳи некӯаҳволии сокинон самараи истиқлолияти давлатӣ буда, пеш аз ҳама аз ташаббусҳои наҷибонаи президенти кишвар пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарчашма мегиранд. бо шарофати омодагиҳо баҳри истиқболи сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ, корҳои ободониву созандагӣ дар ноҳия равнақ ёфта, барои рушди соҳаи сайёҳӣ низ имкониятҳо дар ҳоли афзудан аст. дар баробари дастгириҳои пайвастаи ҳукумати мамлакат, инчунин мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва соҳибкорон дар ҳамдастӣ бо сокинони маҳаллӣ ҷиҳати амалӣ сохтани тадбирҳои созанда ва пешрафту шукуфоии ин гӯшаи ватан саҳми назаррас доранд. дар заминаи амалисозии ҳадафҳои созанда аз маҷмӯи иншооти ҷашнӣ, коргоҳу корхонаҳои саноатӣ, муассисаҳои таълимӣ, иншооти гуногуни соҳаи тандурустӣ, фарҳанг, варзиш, бунёду аз навсозии роҳҳои автомобилгарду кашидани хатҳои оби нӯшокӣ дар ҷамоатҳои деҳоти ноҳия ва бунёди дигар иншооти ҷашнӣ ки ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир нақшагузорӣ шудааст, ба рушди бомароми соҳаҳо ва боз ҳам ба беҳтаршавии сатҳи некӯаҳволии сокинон заминаи мусоид фароҳам месозад.
ҳоло марҳилаи корҳои бунёдӣ дар иншооти марказҳои хурду бузурги хизматрасонӣ, коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ, муассисаҳои таълимӣ ва дигар иншооти таъиноти гуногун дар ҷамоатҳои деҳот ва маркази ноҳия бо маром идома доранд. аз шумораи иншоотҳои ба нақша гирифта шуда то ин ҷониб 177 иншоотҳои хизматрасонӣ, муассисаҳои таълимӣ то мактабӣ, бунгоҳҳои тиббӣ, марказҳои саломатӣ, фурудҳои мошингузарнас, намудани трансформатори барқӣ ва дигар бинои иншоотҳо мавриди истифода қарор дода шудааст. иншоотҳое ки ба қишта ба ҷашни 5-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳия мавриди истифода қарор дода шудааст. 193 ҷойҳои кори доимӣ таъсис дода шуда ки шаҳрвандои ноҳия бо маоши хуб дар шароити арзанда фаъолият намуда истодаанд ва симои меъмурии ҷамоат шаҳраку деҳоти ноҳия нисбат ба солҳои гузашта хело зебо гашта истааст ки шаҳрвандон метавонанд бо аҳлу оила ва наздикони худ дар боғҳо гулгаштҳо сайру гашт намоянд. боғи фарҳангии фароғатӣ дар маркази ноҳия ки соли 2021 баъди пурра таъмиру навсозӣ шудан ифтитоҳ гардидааст, ҳам дар ҳолати рӯзона ва ҳам шабона дорои беҳтарин шароити сайру фароғат барои сокинону меҳмонон мебошад. ҳамзамон дар заминаи омодагиҳо баҳри истиқболи сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ имкониятҳои хизматрасонӣ ва баҳрабардорӣ дар муассисаи мазкур боз ҳам беҳтар гардонида шуд. баҳри фароғату бозии наврасону кӯдакон дар боғи фарҳангӣ аттраксионҳо ва дигар таҷҳизоту дастгоҳҳои зарурии замонавӣ дастрас ва насб шудаанд ки ҳамарӯза сокинон аз онҳо ба таври васеъ баҳрабардорӣ мекунанд. муассисаи таълимии томактабии рақами 5 дар ҷамоати деҳоти танобчии ноҳия аз шумори иншооти ба нақша гирифташудаи ҷашнӣ мебошад. бинои навбунёди дуошонаи кӯдакистон моҳи ноябри соли 2024 мавриди истифода қарор дода шуда барои 112 нафар тарбиятгиранда пешбинӣ гардидааст. ҳоло дар муассиса 9 нафар корманд ба таълиму тарбияи 80 нафар кӯдак машғул ҳастанд. муассиса дар масоҳати 2040 метри мураббаъ бунёд гардида дорои шароити муосири зарурӣ мебошад, аз ҷумла ҳуҷраҳои хоби барҳаво барои кӯдакон, ҳуҷраҳои омӯзишӣ, толори варзишӣ, толори мусиқӣ, утоқҳои алоҳида ва гӯшаҳои махсус барои ҳар гуна бозӣ ва гузаронидани машғулиятҳои гуногун бо тамоми лавозимоту таҷҳизоти зарурӣ муҷаҳҳазонида шудааст. барои таълиму тарбия ва машғулиятҳои кӯдакон дар ҳама фасли сол шароити мусоид фароҳам оварда шуда тадбирҳои сабзу хуррамгардонӣ низ дар саҳни муассиса таъмин мебошад. ривоҷи корҳои ободониву созандагиҳо ва вусъати раванди сохтмонҳо дар иншоотҳои мухталифи ноҳияи Темурмалик дар баробари таъмини зебогиҳои ҳусни зоҳирии ноҳия инчунин ба болоравии сатҳи некуаҳволии мардум замина гузоштааст. ин дастовардҳо самараи истиқлолияти давлатӣ буда аз пешрафту рушди соҳаҳои мухталиф дар ноҳия дарак медиҳад. олим носирзода, хуршеди нодирхон, ноҳияи Темурмалик, ахбор. ҳоло дар ноҳияи 5 бунёди 20 иншооти таъиноташ гуногун идома дорад. дар маҷмӯъ дар доираи амалинамоии нақшачорабиниҳо ба муносибати ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ин ноҳия бояд 232 иншоот ба истифода дода шавад. наврӯзшоҳи азизулло ва маҳмадсаиди камол аз ноҳияи 5 гузориш медиҳанд. хонандагони деҳаҳои ҳамадон, пахтакор ва гулободи ноҳияи 5 соли нави таҳсилро дар биноҳои нави муассисаи таълимӣ оғоз мекунанд. ҳоло дар ин се бинои таълимӣ корҳои сохтмонӣ дар марҳилаи анҷомёбӣ аст. иншооти муосири соҳаи маориф дар доираи сиёсати иҷтимоии ҳукумати кишвар бо мақсади дар шароити муосир ба таълиму тарбия фаро гирифтани насли наврас бо ҷалби сармоя сохта мешавад. дар маркази ноҳия бошад бунёди бинои коллеҷи тиббӣ ҷараён дорад. дар маҷмӯъ дар ноҳияи 5 дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бунёду ба истифода додани 232 иншоот ба нақша гирифта шудааст. татбиқи нақшачорабиниҳо ба беҳшавии имкониятҳои хизматрасонӣ дар самту соҳаҳои гуногуни ноҳия ва фарогирии теъдоди зиёди шаҳрвандон ба ҷойи кор мусоидат намуд. бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳия 232 иншоот ба нақша гирифта шудааст ки то имрӯза 132 иншооти он мавриди истифодабарӣ қарор дода шудааст. инчунин се муассисаи мактабӣ ки айни ҳол дар мактаби рақами 41 қарор дорем сохтмонаш идома дорад. дар 9 муассисаи газ синфхонаи иловагӣ сохтмонашон идома дорад. сохтмони ду пули мошингузар дар деҳаи сафедорон ҷараён дорад. иншооти хизматрасонӣ бо саҳмгузории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи 5 аз ҷониби соҳибкорон ва сокинони маҳаллӣ сохта мешавад. амалишавии ин иқдоми муҳим ба беҳшавии хизматрасонӣ дар самти роҳу нақлиёт, кӯтоҳшавии фосила ва васеъшавии имкониятҳои деҳот мусоидат мекунад.
ҳамзамон рӯзҳои истироҳатӣ сокинон ба таври дастҷамъона дар корҳои ободонии маркази ноҳия ва деҳот саҳмгузорӣ мекунанд. ин тадбир дар асоси нақшаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи 5 барои таъмини зебогӣ, сабзу хӯрамӣ ва ба шаҳраки муосиру пешрафта табдил додани маркази ноҳия анҷом дода мешавад. зиёдшавии ҳавасмандӣ дар корҳои ободонӣ рушди маҳалро таъмин кардааст. сокинон ва соҳибкорони ноҳия дар бунёди мактабҳои синфхонаҳои иловагӣ, бунгоҳои тиббӣ, марказҳои хизматрасонӣ, сангфарш ва мунфаршкунӣ ва чароғонкунӣ иншоотҳо саҳмгузор гузошта истоданд. дастгирию таваҷҷӯҳ ва ғамхориҳои пайвастаи роҳбари давлат имкон фароҳам овардааст ки яке аз дурдасттарин ноҳияҳои кишвар ба макони ободу зебо ва пешрафта табдил ёбад. нақшаҳои нав ба хотири рушди минбаъдаи соҳаҳои иқтисодию иҷтимоии ноҳияи 5 нигаронида шудааст. 5 яке аз дурдасттарин ноҳияҳои кишвар аст ва ҳоло дар ин ҷой бунёди 20 иншооти таъйиноташ иқтисодию иҷтимоӣ ҷараён дорад. имрӯз дар доираи дастгириву таваҷҷӯҳи пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон тариқи татбиқи нақшачорабиниҳои ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ҳадаф ба таҳкими корҳои ободонӣ, ифтитоҳи иншооти нав ва заминагузорӣ ба беҳтаршавии сатҳи зиндагии мардум равона карда шудааст. наврӯзшоҳи азизулло, маҳмадсаиди камол, давлати файзулло, 5 ахбор. дар дораи омодагиҳо ба истиқболи сазовори ҷашни фархундаи 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи айнӣ наздики 600 иншооти гуногуни таъйинот ба нақша гирифта шудааст ки 74% он мавриди истифода қарор гирифтанд. таваҷҷӯҳ намоед. ҷиҳати истиқболи арзандаи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо иқтидоми мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи айнӣ дар ноҳия наздики 600 иншооти сатҳи гуногун таъйинот ба нақша гирифта шудааст ки наздики 74% он бунёд ва мавриди истифода қарор гирифтанд. мавриди зикр аст ки бештари иншоотҳои ҷашнӣ дар ҷамоату деҳаҳо буда дар атрофи ноҳия бунёди коргоҳу корхонаҳои саноатӣ, муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва муассисаҳои томактабӣ, инфраструктури соҳаи сайёҳӣ, маркази ҳунармандӣ, фарҳангию фароғатӣ, бунгоҳи тиббӣ навсозӣ шуда барои пайдо гардидани ҷойи корӣ ба сокинони бешӯ яке аз ташаббусҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ба ҳисоб меравад. мавриди зикр аст ки қисмани зиёди иншоотҳо ба соҳаи маорифу фарҳанг ва соҳаи сайёҳӣ равона гардида зери назорати масъулин қарор дошта корҳо дар сатҳи хубу босифат бо маром идома доранд. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи айнӣ дар иди ваҳдати миллӣ наздики 10 иншооти таъйиноти гуногун мавриди истифода қарор хоҳанд гирифт. ёдовар бояд шуд ки имрӯз ба рушди соҳаи сайёҳӣ, ташрифи зиёди сайёҳони дохиливу хориҷӣ ба водии Зарафшон, махсусан ба минтақаи дараи Искандаркӯл, Кӯли Аловиддин, Саратоқ, Ҳафткӯл ва мавзеъҳои тарихӣ меафзояд ки ин барои муаррифии таъриху фарҳанги миллӣ ва мавзеъҳои сайёҳию табиии Тоҷикистон заминаи мусоид мегузорад. роҳи дараи Искандаркӯл ки аз шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд Чаноқ дар масофаи 24 километр ҷойгир аст, солҳост ки ин роҳ бо таъмиру навсозӣ ниёз дорад ва имрӯз бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи айнӣ мунфаршкунии роҳ оғоз гардид. дар ин замина муассисаи таҳсилоти миёнаи рақами 37 шаҳраки Зарафшон 1 ки бо сабаби зиёд гардидани хонандагон ба синфхона ниёз доштанд, бо маблағгузории ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди шахтаи Фони Ағноб 6 синфхонаи иловагӣ ва 1 майдончаи варзишӣ бунёд гардида дар иди ваҳдати миллӣ барои мушкилии устодону хонандагон осон гардонидан ҳадя мегардад. ҳамчунин дар радифи иншоотҳои ҷашнӣ дар деҳаи Сангистони ноҳияи айнӣ як кӯдакистони сеошона барои 80 нафар кӯдакон ба таълиму тарбия фаро гирифтан сохта мешавад ки корҳои сохтмонӣ бо маром идома дорад. бояд қайд намоем ки дар назди кӯдакистони навбунёд як маркази фарҳангии фароғатӣ ки ин дар ноҳияи айнӣ аввалин мавзеи сайру гашту истироҳату фароғат ба нақша гирифта шудааст, бунёд гардида истодааст ки дар соли равон мавриди истифода қарор хоҳад гирифт. асомиддин ғиёсзода аз ноҳияи айнӣ барои барномаи ахбор. чун дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат, симои шаҳри ваҳдат низ дар пайи тадбирҳои созандагӣ рӯз аз рӯз ободу зебо гардида истодааст. идомаи матлаб дар гузориши навбатӣ.
тадбирҳои роҳсозӣ ва мунфаршнамоии роҳҳои маҳаллӣ дар деҳаи зартепаи ҷамоати деҳотӣ ба номи Бозорбой Бурунов дар доираи корҳои ободониву созандагӣ ба истиқбол аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ ки айни замон бо вусъат идома дорад, бозгӯи он аст ки сокинони шаҳри Ваҳдат сиёсати ободкоронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро ҳамаҷониба дастгирӣ менамоянд. дар мунфаршнамоии роҳи маҳаллии деҳаи Зартепаи шаҳри Ваҳдат ки тавассути техникаи соҳавӣ ва бо сифати баланд рафта истодааст, сокинони маҳаллӣ ва саховатмандону мардони баруманди диёр саҳми арзанда гузошта истодаанд. дар ҳудуди ҷамоати деҳот дар соли 2024 зиёда аз 12 километр роҳҳои ҳудуди маҳаллиро пурра мунфарш намудем ва طبق نقشه چهاربینی‌های مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر وحدت در سال 2025 ساکنان دهه زرتپه تصمیم گرفتند که 1.5 کیلومتر راههای حدود محل خود را پورا منفرش نمونده، باقی مانده 1 کیلومتر و 300 متر آن را بیتون پوش نمایند. همچنین در تدبیرهای راهسازی دهه زرتپه چند نفر ساکن دیار که برای زیارت حج پسنداز جمع نموده بودند سهمگذاری نموده ابراز داشتند که آینده هم در عملهای سازندگی دهه فعالانه شرکت می‌ورزند. در برابر راهاندازی عملهای بنیادکارانه توسط تکنیک‌های راهسازی و با دستگیری اهل جامعه در برابر منفرش‌نمایی مسافه 1800 متر راه محلی با سهمگذاری ساکنان راه حدود مؤسسه تحصیلات میانه عمومی همکنون به طلبات امروزه جوابگو گردانیده می شود. ابراز گردید که با مساعد آمدن باد و هوا در دیگر دهه و محله های جماعت دهات بازاربای برونوف شهر وحدت تجدید و نوسازی و منفرش‌نمایی همچون عملهای بنیادکارانه رواج داده می شود. هدف از راهاندازی چنین اقدام‌ها امکانیت می‌دهد که راه‌های نقلیاتی و بین دهوی جماعت دهات بازاربای برونوف شهر وحدت در زمینه دستگیری‌های حکومت جمهوری تاجیکستان تا جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی پورا تجدید و نوسازی و منفرش گردانیده شود. محمد علی عبدالکریم، ایوب محموراد، وحدت اخبار. имрӯз дар шаҳри душанбе ҷаласаи шӯрои ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ҷумҳурии тоҷикистон баргузор гардид. иброҳим назруллозода гузориш медиҳад. имрӯз дар прокуратураи генералии ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади амалӣ намудани дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷаласаи шӯрои ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ҷумҳурии тоҷикистон баргузор гардид. дар ҷаласаи шӯро нахуст иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба пешгирии истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ, талафоти аз меъёр зиёди он ва дигар камбудиҳои ҷойдошта дар ин самт баррасӣ гардид. зикр шуд ки яке аз омилҳои асосии рушди соҳаҳои иҷтимоӣ ва иқтисодии мамлакат инчунин фароҳам овардани зиндагии шоиста ба мардум ин бо нерӯи барқи доимӣ таъмин намудани аҳолӣ ба шумор меравад. иброз гардид ки моҳияту муқаррароти қонунгузорӣ вобаста ба вазнинии ҷавобгарии ҷиноятӣ барои ғайриқонунӣ истифода намудани нерӯи барқ ба таври васеъ ба саҳми аҳолӣ бояд расонида шавад. дар идомаи ҷаласаи шӯро вазъи ҷинояткорӣ дар байни ноболиғон ва содиршавии ҷиноятҳо нисбати ноболиғон дар давраи солҳои 2023-2024 ва семоҳаи якуми соли 2025 таҳлилу баррасӣ гардид. зикр шуд ки баъзе ҷавонону наврасон ба ҷои машғул шудан ба омӯзиши илму дониш роҳи дурусти камолотро интихоб накарда даст ба ҷинояткорӣ мезананд ки оқибати он танҳо пушаймонӣ мебошад. барои ислоҳи вазъ пешниҳоду андешаҳои судманд иброз гардид. ҳамчунин дар ҷаласа роҳҳои пешгирии ба таълимоти ғайриқонунии динӣ ҷалб кардани ноболиғон ки яке аз омилҳои шомилшавии наврасону ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ мебошад баён карда шуд. ҳамин тавр дар шӯрои ҳамоҳангсозӣ вазифаҳои мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва мақомоти дигари ваколатдори давлатиро вобаста ба пешгирии ҷинояткорӣ дар байни ноболиғон ва ҷавонон муайян гардида оид ба таъмини саривақтии иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати бедор намудани ҳисси ватандӯстиву ватанпарастӣ, арзгузорӣ ба таъриху фарҳанг ва тамаддуни миллӣ, баланд бардоштани нақш ва мавқеи наврасону ҷавонон дар ҷомеа қарорҳои дахлдор қабул шуд.
дар ноҳияи балҷувон вобаста ба таъминоти аҳолӣ бо нерӯи барқ, кам кардани талафот, таъмир ва васлу насби дастгоҳу таҷҳизоти техникӣ, инчунин доир ба тағйироти воридшуда ба Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои зарурии амалӣ ва аз ҷониби гурӯҳҳои кории таъсисдодашуда корҳои фаҳмондадиҳӣ байни сокинон баргузор шуда истодааст. тафсилоти бештар дар гузориши Олим Носирзода. вобаста ба татбиқи ҳадафҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, истифодаи мақсадноки имкониятҳои мавҷуда дар самти таъминоти аҳолӣ бо нерӯи барқ дар ноҳияи балҷувони вилояти хатлон бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия аз ҷониби кормандони шабакаҳои барқ дар доираи нақшачорабиниҳои роҳандозишуда ба таври доимӣ тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешаванд. тибқи иттилоъ ҳоло дар шабакаҳои барқи ноҳия 4507 муштарӣ ба қайд гирифта шудааст ки аз ин теъдод 214 муштарӣ аз ҳисоби корхонаву ташкилотҳо мебошад. бо мақсади кам кардани талафоти нерӯи барқ, раванди ивазнамоии ҳисобкунакҳои индустриалӣ ва электронӣ ва аз дохили хонаҳои истиқоматӣ баровардани ҳисобкунакҳо ва дар ҷойҳои муайян васлу насби онҳо идома дошта, дар ин самт аз ҷониби кормандони шабакаҳои барқ тадбирҳои зарурӣ роҳандозӣ ва амалӣ шуда истодааст. тибқи маълумот дар давраи се моҳаи соли ҷорӣ талафоти нерӯи барқ дар ноҳияи балҷувон 0.3% муайян шуда, бо мақсади боз ҳам коҳиш додани талафот дар ин самт корбарӣ ҷараён дорад. дар доираи нақшачорабиниҳо дар деҳаи хироб 20 симчӯбҳои фарсуда шуда ба симчӯбҳои оҳану бетонӣ иваз карда шуд, якта трансформатори дигар насб карда шуд. бо дар нақша дорем ки дар деҳаи Малкун ҷамоати Балҷувон як трансформатори иловагӣ аз серборӣ будани деҳа насб кунем. инчунин барои кам кардани талафоти нерӯи барқ корҳои зарурӣ аз ҳисоби кормандони шабакаҳои барқ рафтаистанд. ҷиҳати истифодаи сарфакоронаву мақсаднок ва пешгирии истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ аз ҷониби муштариён ва коҳиш додани талафот бо иштироки кормандони сохторҳои гуногун дар маркази ноҳия чорабинии мақсадноки маърифатӣ баргузор карда шуд. дар раванди чорабинӣ иштирокдорон доир ба тағйиру иловаҳои воридшуда ба Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон ки бо мақсади пурзур намудани ҷавобгарии шахсони воқеӣ, мансабдор ва ҳуқуқӣ барои истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ таҳия ва қабул гардида аст, андешаронӣ намуданд. қайд гардид ки сокинони ноҳияи балҷувон тағйиру иловаҳои воридшударо ба таври комил ҷонибдорӣ намуда, тадбири мазкурро муҳимтарин омили кам кардани талафот ва бо барқи доимӣ таъмин намудани аҳолӣ маънӣ дод карданд. ҳамзамон аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ бо иштироки кормандони ҳифзи ҳуқуқ, шабакаҳои барқ ва дар ҳамоҳангӣ бо намояндагони хадамоти давлатӣ оташнишонӣ ва дигар ниҳодҳои марбутаи ноҳиявӣ гурӯҳҳои корӣ таъсис дода шуда, баҳри шарҳу тавзеҳи тағйиру иловаҳои воридшуда саривақт пардохти ҳаққи истифодаи нерӯи барқ, пешгирии ғайриқонунии истифодабарии қувваи барқ ва дигар масъалаҳои марбут ба ин соҳа бо усули деҳа ба деҳа ва хона ба хона пайваста гузаронидани корҳои тарғиботиву фаҳмондадиҳӣ ба роҳ монда мешавад. бо мақсади баландбардоштани маърифати истифодабарии нерӯи барқ, ҳамчунин ҷиҳати амалинамоии тағйирот дар мавриди истифодаи ғайриқонунии қувваи барқ дар Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Фархор байни сокинон чорабиниҳои маърифатӣ роҳандозӣ шуданд. шарҳи ин матлаб дар таҳияи Анваршоҳ Сайдализода. дар иртибот ба тағйиру иловаҳо ба Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон ки бо мақсади пурзур намудани ҷавобгарии шахсони воқеӣ, мансабдор ва ҳуқуқӣ барои истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ таҳия ва қабул гардиданд, дар ноҳияи Фархор намояндагии мақомоти прокуратура ва роҳбарияти ноҳия бо кормандони ташкилоти муайсаҳо ва сокинону фаъолон бо хурии судманд ташкилу роҳандозӣ намуданд. зимнан таъкид гардид ки ба хотири ривоҷ бахшидани иқтидори энергетикии кишвар аз ҷониби ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои муассир андешида мешаванд. ҳаминак дар асоси ворид шудани чунин тағйиру иловаҳо барои дахолат кардан ба таҷҳизоти ҳисоби барқӣ бо мақсади насупоридани маблағи истифодаи қувваи барқ ё пайваст шудан бе таҷҳизоти ҳисоби барқӣ истифода бурдани нерӯи барқ ҷавобгарии ҷиноятӣ муқаррар шудааст. барои содир намудани кирдори ғайриқонунӣ дар самти истифодаи барқ ба маблағи калон, махсусан калон бо истифода аз вазифаи хизматӣ аз ҷониби гурӯҳи шахсон, гурӯҳи муташаккили ташкилоти ҷиноятӣ ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати аз 3 то 10 сол
پیش بینی شده است. طبق ماده 253 ضمیمه 1 برای دخالت به تجهیزات برقی استفاده برق به حساب کنک اگر دوام 1 سال بعد جزای مأموری صادر شده باشد با جریمه به اندازه از 365 تا 547 نشان دهنده برای حساب‌ها یا تا 3 سال محروم ساختن از آزادی پیش بینی شده است. در ادامه ذکر شد که دوام سال‌های اخیر در کشور استحصال نیروی برق به مراتب افزوده محدودیت در استفاده آن قریب برداشته شد. این وضع باعث شد که برخی از ساکنان در استفاده نیروی برق به زیادروی به مورد راه دهند. در برابر اقدامات مذکور و راه‌اندازی با ثمر آن هر یک ساکن کشور باید سهمگذار باشد و نباید کنار نشینند. سری وقت پرداخت نمودن مبلغ استفاده قوای برق، دخالت نکردن به تجهیزات حسابی برقی یا به پیوست شدن به تجهیزات حسابی برقی استفاده بردن نیروی برق مسئولیت بلند شهروندی. نقش هر یک ما در تامین کار منظم انرژتیکی مملکت و بهتر گردیدن وضع تامینات نیروی برق به حساب می رود. از این رو احساس بلند مسئولیت و پرزور نمودن تدبیرهای عامه فهمانی بابت رعایت قاعده‌های استفاده نیروی برق، کم کردن تلفات از مسائل مبرم ارزیابی گردیده سهمگذاری در این سمت مهم و سری وقتی دانسته شد. انور شاه سیدعلی زاده، سیحامی شریف، ناحیه فرخار، اخبار. در осурхонаи миллии тоҷикистон таҳти унвони арҷгузорӣ ба ҳофиз ба бузургдошти 700-солагии шоири ширинкаломи тоҷику форс ҳофизи шерозӣ намоиши байналмилалии асарҳои рассом ва муҷассамасози машҳури олмонӣ Гюнтер доир гардид. гузориши ҳамкоронамон. дар осурхонаи миллии тоҷикистон таҳти унвони арҷгузорӣ ба ҳофиз ва бузургдошти 700-солагии шоири шаҳири тоҷику форс ҳофиз шерозӣ намоиши байналмилалии асарҳои рассом ва муҷассамасози машҳури олмонӣ Гютер Укер доир гардид. иттилоъ дода шуд ки ҷониби тоҷикистон барои таҳкиму густариши ҳамкории дуҷонибаи фарҳангӣ бо ҷумҳурии федералии олмон ҳамкории судман намуда дар ин замина чораҳои мушаххасро амалӣ менамояд. баргузории тадбири имрӯза идомаи мантиқии ҳамкориҳо дар ин самт аст ки имрӯз дар душанбе рӯй даст гирифта шуд. тасвирҳои офаридаи Гютер Укер ғайриоддӣ буда ҳамаи расмҳо бо мех таҳия мешавад. дар ин зимн бояд ёдовар шуд ки 3 май ин ҳунарманди машҳури олмонӣ ва ҳайати ҳамроҳонаш ҳамчунин аз экспозитсияи осурхонаи миллии тоҷикистон ва ёдгориҳои таърихии маҳфузгаштаи ин гӯша дидан карда бо таърих ва фарҳангу тамаддуни бостонии миллати мо шинос гардиданд. ин намоишгоҳ ки номаш таъзим ба ҳофиз ё арҷгузорӣ ба ҳофиз аст ба 700-солагии ҳофизи шерозӣ бахшида мешавад ки имсол дар Париж дар ЮНЕСКО мо ҷашн мегирем ва ин албатта рамзӣ аст. орзуи деринаи ҷаноби Укер ҳамин буд ки ба тоҷикистон биёяд, ба тоҷикистон сафар кунад, ба як давлате ки аз лиҳози фарҳангию таърихи кӯҳан дорад ва орзуи деринаи ӯ буд. қобил ба зикр аст ки дар намоиш зиёда аз 40 асари нодири санъати тасвирие ки ба эҷодиёти шоири бузурги тоҷику форс хоҷа ҳофизи шерозӣ бахшида шудааст ба маърази тамошо гузошта шуд. ҳамзамон дар намоишгоҳ 2 адад осори санъати ороиши амалӣ, ҳайкалчаҳои биринҷӣ бо номҳои китоби болишт ва нон ки аз ҷониби ин муҷассамасози машҳури олмонӣ дар солҳои гуногун офарида шуданд пешниҳоди тамошобинон гардонида шуд. ба андешаи рассом шеъри ҳофиз рӯҳро ба ваҷд меорад ва инсонро бо қувваи калимаҳо илҳом бахшида фикрҳоро ба ҳаракат медарорад ки ин ҳама фалсафу маънавиёт дар асарҳои ин муҷассамасози асил таҷассум ёфтаанд. истифодаи самараноки оқилонаи ҳар қитъа замин ба таъмини амнияти узуқории замина мегузорад. кишоварзони ноҳияи ҷайҳуни вилояти хатлон бо истифода аз мусоид омадани вазъи ҳаво, кишту парвариши ҳама гуна зироату сабзавотро ба роҳ монда дар афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ҳиссаи муносиб мегузоранд. гузориши Самандар Шоев ва Искандари Саид. имрӯзҳо бо назардошти тағйирёбии иқлим ва дигаргуншавии табиат, деҳқонони бо таҷрибаи ноҳияи ҷайҳун бештар кишти зироати кишоварзиро дар гармхонаҳо ба роҳ мемонанд ки ин омил дар ҳама ҳолат ба манфиати кор мебошад. зеро нашъунамо гирифтани дилхоҳ зироату сабзавот дар гармхона беҳтар буда, ҳамзамон ҳосили босифату фаровон гирифтан имконпазир аст. барои хӯрдан, барои пӯштан, барои зиндагӣ ҳамаш ҳамин ҳисоби маҳсулотамо ҳамин бодаринг мекунем, помидор мекунем, болгар мекунем, банан мекунем, ҳамаш аз ҳисоби ҳамин зиндагӣ
خاطر فرزندان. هر روز هیچ نباشه 30 کیلو 40 کیلو میفروشیم. خدا رو شکر برای زندگی میشه. در این برابر کشاورزان و ساکنان جماعت دهات قمسنگیر ناحیه طی چند سال اخیر با استفاده از تجربه اندوخته پرورش نهالان میوه‌های تروپیکی و سوبتروپیکی را نیز به راه ماندند که نتیجه خوب به بار آورده است. ساکن دهه تاجیکستان جماعت دهات مذکور زینالدین بحریدینов بعد تجربه در زمین نزد حولگی خویش 3 سال قبل در گرمخانه نهال بنان و پاپایا را شنونید که در سال دوم الکی حاصل به بار آورد. 3 سال پیش ما این نهال بنان پاپایا را از ازبکستان آوردیم. ای همون سال ایسه ما تجربه کردیم، تجربه خوب. این بنانش هم حاصل کرده است، پاپایاش هم حاصل داره. در اقلیم همین جایخون توغری اومد. در یک سال همین جو 4 بار 3 بار حاصل گرفتن ممکنه. این ساکن مهنت دوست به خاطر بهبود بخشیدن روزگار خانواده در دیگر گرمخانه‌های نزد حولگیش کشت پمیدور و بادرین را گذرانیده امروزها ثمره رنجش را پیشنهاد ساکنان نموده ایستاده است. در برابر همین ما زمینای خودمون را ثمرناک استفاده میبریم. خیلی که میبینی این پمیدور، بادرین، بلگری همه چیز داریم. حاصل خوب به دست میاریم. هم خودمون استفاده می‌داریم، هم بازار میبریم. عین زمان حاصل بادرین را همه روزه جمع آوری کرده به بازارهای گرد و اطراف به فروش میبرد که این در بلند گردیدن سطح اقتصادی روزگارشان مساعدت مینماید. طبق مشاهده ها نشونمای پمیدور در این گرمخانه ها خوب بوده، روزهای نزدیک به جمع آوری حاصل آن نیز شروع خواهند کرد. سمندر شایف اسکندر سعید، ناحیه جیهون، اخبار. кишоварзони ноҳияи бобоҷон ғафуров бо мақсади таъмини амнияти озуқаворӣ ва фаровонии бозори дохилӣ заминро самараноку оқилона истифода бурда ҳамасола масоати кишти зироат ва ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзиро зиёд менамоянд. ба ҳолати 1 майи соли равон дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ноҳия дар масоати бештар аз 18 000 гектар ғалладонагӣ, пахта, картошка, сабзавоту полезӣ ва хӯроки чорво кишт карда шудааст. тафсилоти бештар дар гузориши абдуваҳоби абдусаттор ва илёс бобоҷон. бештар аз 20 000 гектар масоҳатест ки бояд имсол дар ноҳияи бобоҷон ғафуров зироати баҳорӣ кишт карда шавад. аз ин нишондиҳанда 8290 гектарро кишти пахта ташкил медиҳад. кишоварзони ноҳия то ба имрӯз бо истифода аз имконияти мусоид дурнамои кишти ин навъи зироати техникиро 94% иҷро намуда, дар ин баробар амалҳои марбут ба кишту парвариши сабзавоту полезиро ҳам тақвият мебахшанд. мақсади асосии кишоварзон таъмини фаровонҳосилӣ ба ҳисоб рафта дар ҳама деҳоти ноҳия замин самараноку оқилона истифода мегардад. ба гунаи мисол дар ҷамъияти саҳомии кушодаи ба номи абдураҳим ҷумаев дар баробари кишти пахта дар масоҳати 50 гектар парвариши пиёз низ ба роҳ монда шудааст ва дар ин шабу рӯз нашъунамои ин намуди зироат хуб арзёбӣ мешавад. хоҷагидорон иброз доштанд ки ҳосили пиёзро дар оғози моҳи июн ҷамъоварӣ карда дар заминҳои холишуда такроран кишти зироати хӯроки чорворо ба роҳ мемонанд. мавриди зикр аст ки ҳамасола дар ҷамъияти саҳомии кушодаи ба номи абдураҳим ҷумаев бо истифода аз таҷрибаи пешқадам ва риояи қоидаҳои агротехникӣ ҳосилнокии тамоми намуди зироат баланд ва ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ зиёд карда мешавад. пиёза моҳи августанда 2024 мо кишкадаги будем. ҳозир моҳи баъд аз май моҳи июн мо ҷамъоварӣ сар мекунем. замини самароки истифода мебарем. ҳамин пиёза мегирем, ҷояш ҷувори макка мекунем барои гов. дар ноҳияи бобоҷон ғафуров дар самти кишту парвариши помидор таҷрибаи кишоварзони деҳоти зарзамин намунаи ибрат аст. имсол дар деҳоти мазкур дар масоҳати қариб 200 гектар помидор кишту парвариш карда шуд ки имрӯзҳо хоҷагидорон ба коркарди байни қатор ва обу ғизодиҳии зироат машғул мебошанд. тавре маълум гардид кишоварзон дар як замин парвариши ду намуди зироат помидор ва ҷувори маккаро баробар ба роҳ мондаанд. баъди ҷамъоварии помидор дохили қатори зироати ҷувори макка, карам ва турбу шалғам кишт карда мешавад. яъне дар давоми сол деҳқонон аз як замин 4 ҳосил ҷамъоварӣ менамоянд. ҷамоати зарзаминанда 846 гектар замин дорем. ин 300 гектараш ба пахта коштагӣ мо, 170 гектараш ба помидоре. баъди помидор кишти такрори турб шалғам мешавад. деҳқонон бештар сабзавот корӣ мекунад. дар деҳоти унҷӣ бошад кишоварзони ҷамъияти саҳомии кушодаи ба номи саидхоҷа урунхоҷаев дар охири моҳи май ва аввали моҳи июн ба ҷамъоварии картошка, сабзӣ ва пиёзи барвақтӣ оғоз мекунанд.
ба таъкиди хоҷагидорон танҳо бо меҳнати ҳалолу фидокорона ва истифодаи мақсадноки замин метавон ба татбиқи ҳамаҷонибаи яке аз ҳадафҳои стратегияи ҳукумати кишвар таъмини амнияти озуқаворӣ комёб шуд. имсол хоҷагии Саидхоҷа Хоҷаев дар минтақаи Унҷи 40 гектар картошка, 30 гектар сабзӣ, 50 гектар помидор, зиёда аз 150 гектар пахта, 20 гектар полезӣ киш намуд. дар минтақаи Унҷи замин оқилона ва самарнок истифода бурда мешавад. Нашу немои зироат дар участки мо ҳамаш хеле хуб аст. ҳамин картошка дар моҳи феврал киш карда шудааст. дар охири моҳи май ҳосил ҷамъоварӣ карда ба бозорҳои вилоят расад карда мешавад. дар маҷмӯъ кишоварзони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо истифодаи самараноку оқилонаи замин ҷорӣ намудани роҳу усулҳои парвариши зироати гуногун ва истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ки асоси таъмини амнияти озуқаворӣ ва муҳимтар аз ҳама дар тамоми фасли сол манбаи даромади хоҷагидорон ба ҳисоб меравад, мақоми шоистаро соҳибанд ва дар давоми сол аз заминҳои корами обӣ чандин маротиба ҳосил ҷамъоварӣ мекунанд. Абдуваҳоби Абдусаттор, Илёс Бобоҷон, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, Ахбор. таъмини сабати истеъмолӣ бо меваҳои хушсифати ба талаботи бозор рақобатпазир боғдорони мамлакатро водор месозад ки бо истифода аз иқлими мусоид ба бунёди боғҳои муосир гузашта маҳсулоти воридода ивазкунанда ва ба содирот нигаронда шуда истеҳсол намоянд. маълумоти бештар дар гузориши Гулчеҳраи Саттор. майдони умумии боғҳо дар ноҳияи Муминобод 2714 гектарро ташкил медиҳаду хоҷагидорони бо таҷриба талош менамоянд бо истифода аз имкони мусоиди ин диёри кӯҳистон майдони боғҳои интенсивиро васеътар намоянд. бо дастуру супоришҳои роҳбарияти олии мамлакат дар ин мавзеи зебоманзар ки аз сатҳи баҳр зиёда аз 2000 метр баландӣ дорад, боғи интенсивии себу нок бунёд гардид. кормандони ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди 40 духтарон бо бунёди ин боғҳои муосир метавонанд ояндаҳои наздик истеҳсоли меваҳои шаҳдбори кӯҳистони диёрро афзунтар намоянд. бо мақсади зиёд намудани истеҳсоли меваҳои аз лиҳози экологӣ тоза хоҷагидорон дар домани кӯҳҳои 40 духтарон дар 5 гектар замин боғи интенсивии себ ва дар 1 гектар замин боғи интенсивии нок бунёд карданд. меваҳои кӯҳистон лаззати хос ва талабгору харидори зиёд дорад, зеро аз хоку оби чашмасорони кӯҳистон ғизо мегирад. иқлими ин диёри баландкӯҳу ҳавои мусоиди мавзеи 40 духтарон барои бунёди боғҳои муосир ва анъанавӣ мувофиқ асту хоҷагидорон афзалияти боғҳои интенсивиро дарк намуда дар домани кӯҳҳо ба воситаи техника сангҳоро бартараф карда замин кушодаву боғ бунёд мекунанд. шароити табиӣ имкон медиҳад ки мо 4 фасли солро дар як вақт мушоҳида намоем. гуногунрангии иқлимро бубинед ки агар дар мавзеи 40 духтарон акнун меваҳои ноку себ гул кардаву хоҷагидорони чашмикордон бунёди боғҳои интенсивии нокро бо умеди дар оянда самар гирифтан ба роҳ монда истода бошанд, дар минтақаи бохтар ба ҷамъоварии меваҳои пешпазак шурӯъ кардаанд. дар боғи интенсивии себ ки аз чашмасорони баланд об мехӯрад, ниҳолҳо ғарқи гуланду ин ҳолат боғдоронро ба гирифтани ҳосили фаровону босифат умедвор месозад. мувофиқи ҳисоби солонаи замин дар ҳудуди ноҳияи Муминобод ба ҳолати 1 январи соли 2025 2714 гектар замини боғот, аз он 444 гектар боғоти обӣ мавҷуд буда, айни ҳол дар истифодаи заминсуфарангон қарор дорад. кормандони ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди 40 духтарон ба хубӣ дарк менамоянд ки барои гирифтани ҳосили фаровону баланд бардоштани маҳсулнокии боғ бояд риояи дурусти агротехникаи парваришро ба роҳ монанд ва масъулиятшиносии ҳар корманд
زمینه می‌گذارد که آینده از این باغ موثر در برابر تأمین بازارهای داخلی و صادرات میوه‌های از جهت اکولوژی تازه‌اش و خارج مملکت باز با بنیاد کارخانه‌های خرد کارکردی میوه در این گوشه دوردست دیار ساکنان محلی بیشتر با جای کار و معاش خوب تأمین گردند. این تدبیر سبز خرمگردانی بنیادکارانه به خاطر فردا است تا برای آیندگان یک وطن سرسبز و زیبا و میراث گذاریم، فردایی که زمینه‌اش را باید از امروز گذاشت. یکی از عامل‌های اساسی رشد چاروداری بخصوص مول майдаи شاخدار سری وقت از چراگاه‌های زمستانه به چراگاه‌های تابستانه انتقال دادن چاروا توسط گذرگاه‌ها با نقلیات میباشد. گزارش در این خصوص. چارводорӣ яке аз самтҳои афзалиятноки соҳаи кишоварзӣ ба шумор рафта дар минтақаи бохтари вилояти хатлон ҷиҳати рушд бахшидани он тадбирҳои мушаххас андешида мешавад. дар мувозинати филиали муассисаи давлатии трести чарогоҳу мелиоративӣ дар минтақаи бохтари вилояти хатлон 16530 гектар роҳҳои чорвогузар ва аз ин 5762 гектар майдонҳои чарогоҳи чорво мавҷуд мебошад. тибқи нақшаи вазорати кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон интиқоли моли майдаи шохдор аз чарогоҳҳои зимистона ба чарогоҳҳои тобистона оғоз ёфтааст. дар минтақаи бохтари вилояти хатлон моли майдаи шохдор тавассути гузаргоҳҳои бойтории фахрободи ноҳияи хуросон ва дидбонгоҳи назоратии ҷамоати шаҳраки бӯстонқалъаи деҳоти эргаши ноҳияи кушониён ба чарогоҳҳои тобистона интиқол дода мешавад. аз чарогоҳҳои зимистона ба чарогоҳҳои тобистона барои азоб накашидану мисол гирем барои пешравии соҳаи чорводорӣ моли хоҷагиҳо ба воситаи нақлиёт кашонда мешавад. ҳаракат кардем ки сол то сол ба воситаи нақлиёт сафарбар кардани молҳои чарогоҳҳои ноҳияҳои шаҳртӯз қабадиён носири хисрав дӯстӣ ино ба воситаи нақлиёт аз мавзеъҳои зимистongузаронӣ ба чарогоҳҳои тобистона гусел карда мешавад. дар гузаргоҳҳо нуқтаи назорати бойтории чорво аз ташхиси байторӣ гузаронида мешавад ки то чорво ба ягон касали сироятӣ дучор нагардад. муассисаи давлатии трести чарогоҳу мелиоративӣ имрӯз тавассути даҳон нақлиётҳои калони боркашонӣ ки ҳар кадоме аз 120 то 180 сар чорворо ҷой дода метавонад, моли майдаи шохдорро ба чарогоҳҳои тобистона интиқол медиҳанд. тибқи амалигардонии лоиҳаи барқарорсозии рушди устувор дар самти чорводорӣ ба иқдоми вазорати кишоварзии ҷумҳурӣ имрӯз муассисаи давлатии трести чарогоҳу мелиоративӣ соҳиби як нақлиёти калони боркашонӣ гардидааст ки имкон дорад дар як вақт то 450 сар моли майдаи шохдорро дар се қабати худ ҷой диҳад. маъракаи интиқоли чорвои майдаи шохдор аз чарогоҳҳои зимистона ба чарогоҳҳои тобистона идома дорад ки ба саломатии чорво рушди соҳаи чорводорӣ заминаи боэътимод мегузорад. бо мақсади ҷалби бештари бонувон дар пешбурди ҳаёти ҷамъиятӣ ва ба шуғли доимӣ фаро гирифтани онҳо дар шаҳри бохта тадбирҳои зарурӣ роҳандозӣ мегарданд. идомаи матлаб дар гузориши исмоили соҳибназариён ва мусои нурмуҳаммад. занон дар соҳаи нақлиёт, мушкилот, имкониятҳо ва ташаббусҳо таҳти ҳамин унвон дар корхонаи коммуналии воҳиди давлатии Бохтар нақлиётхизматрасони шаҳри Бохтар конференсияи минтақавӣ баргузор карда шуд. ҳамоиши мазкур дар заминаи сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти фаъолияти занон бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва шаҳри Бохтар дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд дар заминаи амалигардии барномаи рушди нақлиёти ҷамъиятии вилояти Хатлон сурат гирифта, дар он масъулин, мутахассисон ва ҷамъиятҳои занон ширкат доштанд. тавре мутахассисон таъкид намуданд, таҷрибаи ҷаҳонӣ бахусус дар шаҳрҳо собит менамояд ки занон дар соҳаи нақлиёти ҷамъиятӣ фаъолияти назаррас дошта барои рушд ва бо сифату бехатар хизматрасонӣ намудан ба сокинону меҳмонон мусоидат менамоянд. гуфта шуд ки ҳоло дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе дар ин бахши хизматрасонии ҷамъиятӣ бонувон бештар фаъолият доранд ва
سال از سال شماره آنها زیاد می‌گردد. مسئولین اطلاع دادند که حالا در کارخانه کمونالی واحد دولتی باختر نقلیات خدمترسانی شهر باختر 7 نفر زن در سمت‌های معماری و خدمترسانی و خواجگیداری فعالیت نظررس دارند که برای آنها شرایط مساعد کاری و دیگر امکانات و امتیازهای هوسمندگردانی مهیا کرده شده است. در کارخانه‌ای که امروز همایش گذشته ایستاده است، ما می‌بینیم که در این سمت به موفقیت‌های معین نائل گردیده ایستادند. به کار قبول کردن بانوان و صفت راننده ادامه دارد. همچنین می‌بینیم که زنان با موفقیت در اینجا کار می‌کنند و مهارت‌های کسبی خود را رشد می‌دهند و در اینجا برابری فعالیت میان زنان و مردان رعایت می‌گردد. امکانیت‌های برابر در شغل و پیشبری، مزد برابر برای کاری برابر، دستگیری بر رشد کسبی، اداره‌کنی حساس و گندری، دستگیری توازن کار و زندگی، بخطری و محافظت از تبعیض و زورآوری، نمایندگی برابر در اداره‌کنی، فرهنگ فراگیری کارپوراتیوی، شفافیت و مسئولیت شناسی، شریکی و مسئولیت اجتماعی از موضوع‌های بودند که در رفت کنفرانسیا مورد مکالمه و بررسی قرار گرفتند. ضمن شناسایی از فعالیت کارخانه کمونالی واحد دولتی باختر نقلیات خدمترسان، مسئولین اطلاع دادند که کارخانه آماده است زنان دارای شهادتنامه رانندگی را به صفت راننده در نقلیات جمعیتی به کار قبول نماید و برای رشد من بعد قدم‌های بعدی به مانند تهیه سیاست اداره‌کنی ذخیره‌های انسانی، تهیه سیاست امکانیت‌های برابر، تربیت کادرها، تیار کردن و به کار قبول کردن زنان راننده، گذراندن مشغولیت‌ها برای بلند برداشتن ثمره‌ناکی و تامین امکانیت‌های برابر عملی خواهند شد. اسماعیل صاحب نظریان، موسی نور محمد، شهر باختر، اخبار. پس از 4 سال تحصیل و با موفقیت گرفتن تجربه ضروری نظامی در دانشکده حربی وزارت مدافع جمهوری تاجیکستان، شماره معین کورسانتان این مؤسسه عالی حربی را با سربلندی ختم نمودند. افسران جوان بهر اجرای رسالت کسبی جهت سهمگذاری در تامین امنیت دولت به هیئت جزء تامهای قواهای مسلح و دیگر ساختارهای نظامی کشور شامل گردیدند. گزارش از مرکز مطبوعات و اطلاعات وزارت مدافع کشور. در چاره‌بینی پرشکوه به مناسبت ختم نوبتی افسران جوان در دانشکده حربی، هیئت راهبری و فرماندهی وزارت مدافع، پدر و مادران کورسانتان و افسران و استادان اشتراک داشتند. همچون رمز احترام به مقدسات ملی و دولتی، جمع آمد مذکور با صدا دادن سرود ملی از جانب اشتراکچیان آغاز گردید. سپس همه ختم کنندگان به صف پیش میدان برگزاری چاره‌بینی دعوت شده از جانب راهبریت وزارت مدافع مملکت و هیئت افسران و استادان این بارگاه علم و معرفت در فضای تنتنوی با دیپلم راهخط برای کار در صف جزء تامهای ارتش ملی و دیگر ساختارهای نظامی کشور سرفراز گردیدند. در این قسمت چاره‌بینی که لحظه بسا هم خاطرمان و تاریخی در حیات آنها به حساب می رود، از غرور و افتخار هر یک ختم کننده هویدا بود که آنها اجرای وظیفه افسری را نه تنها رسالت کسبی بلکه رسالت ملی خود دانسته با صداقت و جسارت جوانمردانه آمادند وظیفه های بر عهدهشان واگذار شده را صادقانه و صافدلانه اجرا نمایند. ختم کنندگان آمادگی همه‌جانبه خود را در نزد حاضرین و زیر بیرق جنگی این مؤسسه عالی نظامی با شرفخوانی و ابراز صداقت به پیشوای ملت و تحت شعار معمول و مشهور به خلق و وطن صادقانه خدمت میکنیم ثابت نمودند. من به همه استادان خود می‌ندارم چون که تمام سعی کوشش خود را کردن که چون که من با این دانشگاه علم معرفت را با دیپلم سرخ ختم نمایم. تمام ملکه که هر یک کورسانت از این آموزگاران خود میگید اونها را باید در قسم حربی به هر یک سرباز خود با پررگی درس گذاشته تواند. من افتخار میکنم که پسر من دانشکده حربی را با سر بلند ختم نموده و وطن عزیز تاجیکستان ما خدمت خودشان را برسانند. در ادامه قسمت رسمی چاره‌بینی نخست وابسته به توجه و دستگیری های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان نسبت به خدمتچیان حربی قید کردند که افسران کسبی که
شروع از امروز مسئولیت خدمت به خلق و وطن و محافظت سرتاسری این مرز و بوم را برداشت دارند. باید سربازان وطن را در چنین روحیت تربیت نموده صف به صف هم با نهاد پاک و دست و بازوی قوی در پی حفظ و مدافعه مرز و بوم وطن باشند. با افتخار ختم نوبتی تعلیم گیرندگان در دانشکده حربی، هیئت شخصی این مؤسسه عالی کسبی مملکت گذشت نظامی دایر نموده با قدم‌های صفی و استوارانه خویش آمادگی خود را نشان دادند. امروزها جوانان سویبروده تاجیک در جزو تامهای ارتش ملی کشور شامل گردیده خدمت مادر وطن را با جا می‌آورند. توجه نمایید. امروز شادی و خرسندی اهل اویله عثمانوها و حکیموها حدود ندارد، زیرا فرزندان جگربندشان بعد ادای سربلندانه 2 سال خدمت حربی به نزد اویله خویش برگشتند. سربازان قشون‌های سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان امیربek عثمانوف، عزیزبek عثمانوف و بختاور حکیموف را والدان، خویش و اقرب‌ها و ساکنان کمیته محلی به نام امام اعظم شهر استرافشان در نزد بینای مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 5 محله با خوشنودی پیشواز گرفتند. قید گردید که محافظان واقعی مملکت امیربek عثمانوف، عزیزبek عثمانوف و بختاور حکیموف پس از ختم مکتب با امر دل و وجدان و به طور اختیاری خدمت حربی را در ولایت مختار کوهستان بدخشان و شهر و نواحی ولایت ختلان به اجرا رسانیده، امروز همچون جوانان صاحب اراده و صاحب مقام و نیرومند و آبتاب یافته به زادگاهشان برگشته نامبردار پدر و مادر خویش گشتند. مسئول مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر استرافشان اظهار داشت که برای نسل جوان امروزه یکی از مهمترین مکتب مردانگی و آبتاب جسمانی خدمت کردن در صف‌های قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان میباشد. باعث سرفرازی است که جوانان میهن‌پرست دیار بعد ختم مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی و عالی کسبی با امر دل و وجدان به خدمت مادر وطن پیوسته غرور ملی، احساس وطن دوستی و ناموس خویش را نشان داده محافظ واقعی و سرسپردگی خود را نسبت به وطن اثبات می‌سازند. خوشبختی است که من امروز همه مرد میدان‌ها از مکتب مردانگی گذشته خدمت وطن را سربلندان را ادا نمودند که این افتخار ماست. خرسندی بخش است که امروز در تمام شهر و ناحیه‌های جمهوری تاجیکستان نقشه دعوت بهاری جوانان به خدمت حربی پیش از مهلت به اجرا رسیده است. این از آن درک می‌دهد که والدین جوانان فرزندان خود را در روحیه وطن دوستی و خویشتن‌شناسی تربیت نموده در حفظ استقلالیت و صلح و ثبات سراسری سهم می‌گذارند. از این خاطر سربازان سربلند کمیته محلی به نام امام اعظم شهر استرافشان جهت هوسمندسازی در روحیه میهن پرستی، محبت به وطن، خدمت با موفقیت حربی و ارج گذاشتن به مقدسات ملی با سپاسنامه و تحفه‌های ارزشمند مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر استرافشان قدردانی کرده شدند. فردوس عمرов، مضبوط بابازاده، آرزو معروفov، شهر استرافشان. اخبار. در دوره تطبیق استراتژی رشد ذهنی صنعی در جمهوری تاجیکستان برای تا سال 2040 در دانشکده تکنولوژی و منیجمنت اینوواسیونی در شهر کولوب کنفرانسی علمی عملی بین المللی برگزار گردید. گزارش رحمتعلی نظری. در دانشکده تکنولوژی و منیجمنت اینوواسیونی در شهر کولوب در همبستگی با وزارت صنعت و تکنولوژی‌های نوی جمهوری تاجیکستان و تطبیق استراتژی رشد ذهنی صنعی در جمهوری تاجیکستان برای تا سال 2040 کنفرانس علمی عملی بین المللی در موضوع نقش ذهن صنعی در صنعت، انرژتیکا، ساختمان، نقلیات، طب، کشاورزی، رقم کنونی، اقتصادیات و رشد اینوواسیونی در تاجیکستان با اشتراک عالمان و پروفسوران، آموزگاران و دانشجویان دایر گردید. ضمنی برآمدها قید گردید که در شرایط کنونی رشد فعالیت اینوواسیونی در سمت تکنولوژی‌های رقمی و جاری نمودن تکنولوژی‌های ذهنی صنعی شرط اساسی رقابت‌پذیری اقتصادیات به شمار می‌رود. قید گردید که ذهنی صنعی یکی از روندهای نیرومند عصر 21 بوده، جاری نمودن آن بر روند سرعتناکی استحصال و تقسیمات مال، کار و خدمت رسانی‌ها تأثیر مثبت می‌رساند. این تکنولوژی‌ها به تمام ساحه‌های اجتماعی و اقتصادی جهان وارد شده اساس رشد را تشکیل می‌دهند، زیرا جاریسازی ذهن صنعی در تمام ساحه‌های فعالیت انسان نقش مهم داشته. توسط پیشبری فلسفه ترقیات جهشی می‌تواند یکی از قواهای پیشبرنده اقتصادیات گردد و حاصلناکی و ثمره‌ناکی مهنت را به مراتب زیاد نماید. В резолюции данной конференции, по сути всех выступлений, сходимся
во мнении и выработан определенный результат работы конференции, что определило дальнейшую работу не только вуза, но в совокупности всех структур управления и Республики Таджикистан. Нам дана толчковая ситуация в продвижных технологиях. И вот эта площадка, думаем так, что будет развита именно на базе этого института. Разработка тех новых технологий в цифровом формате образовательного процесса. Разработка в цифровом формате управления промышленностью и искусственным интеллектом. Разработка концепции и управления цифровой конкурентоспособности продукции и ресурсов города Кулаба и Республики Таджикистан. маврид ба зикр аст ки олимону донишмандон аз Федератсияи Россия, давлати Ӯзбекистон тариқи маҷозӣ иштирок намуда бо маърузаҳои пурмуҳтаво баромад намуданд. дар идомаи конференсия унвонҷӯёну донишҷӯёне ки дар озмуни ҷумҳуриявии муҳаққиқ ва ихтирокори ҷавон сазовори ҷойҳои намоён гардиданд бо ифтихорнома ва мукофоти пулии риёсати донишкада дар вазъияти тантанавӣ қадрдонӣ карда шуданд. раҳматалӣ назри эраҷи қурбоналӣ, شهر کلوب، اخبار. بیننده های عزیز، این بود نشر مفصل برنامه اطلاعاتی اخبار. تنسیت و خانواباد بمانید. салом бинандагони гиромӣ, шуморо бо вазъи ҳавои мамлакат барои пагоҳ 7 майи соли 2025 шинос менамоем. мутахассисони агентии обу ҳавошиносии мамлакат иттилоъ медиҳанд ки дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳавои камабри бебориш пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво дар ғарби вилоят шабона 10-15 дараҷа гарм, рӯзона 25-30 дараҷа гарм мешавад. дар шарқи вилоят шабона аз 4 дараҷа хунук то 1 дараҷа гарм, рӯзона 14-19 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Хатлон ҳавои камабри бебориш пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона 18-23 дараҷа гарм, рӯзона 35-40 дараҷа гарм мешавад. дар доманакӯҳҳо шабона 14-19 дараҷа гарм, рӯзона 27-32 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Суғд ҳавои тағйирёбандаи бебориш пешгӯӣ шуда танҳо рӯзона дар ноҳияҳои доманакӯҳӣ ва кӯҳӣ борони кӯтоҳмуддат меборад. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона 16-21 дараҷа гарм, рӯзона 33-38 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 6-11 дараҷа гарм, рӯзона 23-38 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ҳавои камабри бебориш пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона 14-19 дараҷа гарм, рӯзона 33-38 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 10-15 дараҷа гарм, рӯзона 27-32 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Душанбе ҳавои камабри бебориш пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво шабона 17-19 дараҷа гарм, рӯзона 36-38 дараҷа гарм мешавад. бинандагони гиромӣ, дар ҳама гуна вазъи ҳаво ба шумо таби хушу болидаро таманно дорем. хайр, саломат бошед.